Ассалому алайкум дӯстон, хоҳарон, бонувон, подписчикои азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Ҳама каса созен, нағзен, саломатиётон хуба. Худованд ҳар ҷоя бошен, сиҳату саломату сарбаланд бошен дӯстони азизи ман. Дӯстони азиз, имрӯз як хушхабар доштум. Хушхабари ман ҳаме ки компанияи Атомӣ. Ман нахостам ки ман хушхабара танҳо худам фаҳмамо хурсандӣ кунам. Хостам низ ин хушхабара ба шумо подписчикои азиз, тамошобинои азиз, дӯстои азиз ба шумо низ бирасонам. Ин компанияи Атомӣ дӯстони азиз дар тамоми ҷо дар муддати тӯли кӯтоҳ, дар муддати кӯтоҳ ки нав кушода шуда дар тамоми ҷо овозааш паҳн шуда, дар тамоми ҷо, ҳатто дар Аврупо, бовар кунед ҳатто дар Олмонам омада. Дӯстони азиз, дар Олмони морам ин хабар омада, ин компания овозош дар Олмони морам ҳаста. Бисёр занҳо дар ҳаминҷа кор мекунанд, ҳатто занои олмониам медонанд. Якчанд каса мехоад сухан кард ки компания дар Тоҷикистон аст, Атомӣ. Ва вақте курс мехондам, чанд зани афғону ҳамин чизо мара ҳамин савол додан. Ман гуфтам бале, ман фахр кардам ки чунин компания, чунин чизо дар тамоми ҷо овоза паҳн шуда, дар тамоми ҷо фахр кардам. Рости гап ки ин компания Тоҷикистони моро чӣ қадр овозадор карда, чӣ қадр масалан баланд карда. Барои ҳамин дӯстони азиз, компания беҳтарина. Дӯстони азиз, ин компания, ин ширкат тамоми чизои гиёҳҳои чӣ дорад, шифобахш дорад. Медонам аз аввалаш ки худовандай ҳамаи чӣ дар ҳамаи сабаб, ҳар чизе ки чӣ мешавад аввалаш худовандай. Ба ҳар чӣ худованд аввал қодиру қудрат дорад, баъдан баъд як чиза сабаб мекунад. Масалан як духтара сабаб мекунад, як дорура сабаб мекунад, як гиёҳа сабаб мекунад, як алафи ними раҳ баросте ки дар замин мебурад, ҳамон алафа худованд ҳамонро мехӯри, сабаби саҳат шидани ту, сабаби бемории ту ҳамон мешавад. Барои ҳамин дӯстони азиз бетараф набошем. Бисёр нафаро, бисёр касо шифо ёфтанд. Барои мӯи сара рехтан шампуно ҳастай, кремо ҳастай, барои даст, барои рӯ, барои расширини пӯҳо, барои вақте ки пӯҳо дар мекунад расширини мешавад, барои пӯҳо маз ҳастай. Дӯстони азиз, бисёр нафаро, бисёр хоҳаракои медонам ки бисёр хоҳаро аз рӯи бефарзандӣ танқисӣ мекашанд. Дӯстони азиз, ҳаст ҳамин гиёҳҳое ки дар ҳамин компания Атомӣ ҳаст, ҳамин гиёҳое ки бисёр нафаро хӯрданд, шифо ёфтанд, бисёр нафаро хӯрданд, соҳиби фарзанд шуданд. дӯстони азиз, бидроен ҳозир ман номери хоҳаракам мемонам, бидроен дар ҳамон номрои ватсапи хоҳарам бинависем. вай бо ҳамаша хушрӯтар сода карда, ҳамаша мефаҳмонад кадом чи ба чӣ фоида дора. ҳамаша бо мегӯм ки аввалаш худованду, дуюмаш ки хаяр чӣ сабаб меша, ҳамаша худаш бо пуррагӣ сода карда мефаҳмонад. бидроен регистратсия шавен. Мо медонем занҳо мефоратон сатели ҷорӯб бигирен, мефоратон ки ҷорӯб дар даст бигирен, бирен дворникӣ кунен. Не, албатта хоҳен ки агар дар хона бишинену кор кунен, хоҳен ки дар назди фарзандо, дар назди шавҳар кори хонатон ҳама вақт буд тайёр аст, анами компанияда бидроен кор кунен. Компания хариду фурӯш надорад. сеткара намегири пур кунӣ, хона ба хона бигарди, бигӯӣ биёи шампуни мара бихар, биёи масалан мази шифобахша бухар. иҷа хона ба хона намегарди, ҳатто балам мисол чӣ намекунӣ, одамам ҷамъ ки танҳо ду нафар муддати 6 моҳ як бор харид мекунӣ. Тамом дига ягон даву тозу зану бигир надорад. ҳамин қакоре дугонаи азиз, алу ҷорӯбу швабр сатела гирифтану як ҷода рафта кор кардана. лучи дар хона бишинед, дар назди фарзандакотон, дар назди шавҳартон, ҳам кори хонатон буд, ҳам масалан дар ин кор саргардонед, ба ягон ғайбату ба ягон сифат овора намешинед, берун беҳуда намебурен. фақат кори хонаву кори нами вайда мешинен. аз ҳам дар кисакотон пул меояд, ҳам кори хонатон буд, ҳам зиндагитон 100%, ҳам тамоми маҳсулотҳои шифобахш, гиёҳҳои шифобахш ҳама дар хонатон ҳаст. ягон чи танқисӣ намекашед, ягон каса намегӯяд фалон магазин бирад мада шампун биёр, ё ки шаварта намегӯяд ки мада ира биёр, мада ура биёр. пул дар кисат ҳаст, тамоми маҳсулот дар хонат ҳаст. барои ҳамин дӯстони азиз, хай шунидан кай бувад монанди дидан, лучи ай ҳамон хоҳарак телефонша мемонам, бидроен бо пуррагӣ ҳамаша мефаҳмонам. ман чизе буд, чизе ки маълумот доштам, ман ба шумо гуфтам. бо хоҳармон тамоми чиза бо тамоми санъаташ ба шуморо фаҳмонда метиҳад. инам хеле дӯстони азиз, бетараф набошен. ҳатман бидроен хоҳем ки ҳама вақт кисатон пури пул боша, хоҳем ки хонатон тамоми маҳсулотҳо аз шампуно, аз гиёҳу, аз маза, ай тамоми чиз бо пуррагӣ боша. марҳамат, бидроен регистратсия кунем дар ҳамин
компания да ҳами хоҳаракмон баъд результатро худтон мебинем. бибинен и доруи нест ки масалан аз химикато аз ҳамид химикат пимикат тайёр шуда боша. И доруво и витаминам бигем хато намекунем. Ино витаминан ё аз гиёҳо неми алафу нем хеле чизо тайёр шудаге ё ягон чи зарар наметиҳанд, ягон чи намекунанд. Мехӯри результатшона худтон мебинен. Ина бинен суратҳода чӣ хеле ки дар сурат мондагим. Инами суратҳо результат додагиянд ки ҳами чизо ҳаста. Результат набоша ё ягон чи. Бо мегӯям дӯстони азиз, ё овозҳо паҳн шуда ки чанд нафар фарзанддор шиданд, ҳомиладор шиданд, фарзанддор шиданд. Алҳамдулиллаҳ. Аввалаш худованда димуш мегӯям ки бозе аз чира сабаб мекунад. дӯстони азизи ман, дар як ҳар ҳафта нами хоҳараки мо озодамо ҳар ҳафта маош мегира. шуморо метонен ки кор кунен дар ами компания, метонен регистратсия кунен дар нами хоҳарак. ассалому алайкум занҳои бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азиз, имрӯз корейские компанияи атомӣ дари худро барои мо занҳои хонашин боз намудааст. дар ин ҷо зиёда аз 3-4 ҳазор занҳои тоҷик ва узбек кор мекунанд. бонувони азиз, бетараф набошед, биёед якҷоя кор мекунем. дар ин ҷо кор бениҳоят осон аст. хариду фурӯш кардан лозим нест. аз ванияҳотон намеғалтен, балҳои шумо намесӯзад. ҳамагӣ дар 6 моҳ як маротиба харид мекунем. дар ин ширкат забони русӣ донистанатон дар кор нест. бонувони азиз, дар номерҳои рӯи экран буда нависед. корро бахубӣ ба шумо мефаҳмонам ва то маошҳои хуб баромаданатон ба шумо ёрӣ мерасонам. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. ассалому алайкум занҳои бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азиз, имрӯз корейские компанияи атомӣ дари худро барои мо занҳои хонашин боз намудааст. дар ин ҷо зиёда аз 3-4 ҳазор занҳои тоҷик ва узбек кор мекунанд. бонувони азиз, бетараф набошед, биёед якҷоя кор мекунем. дар ин ҷо кор бениҳоят осон аст. хариду фурӯш кардан лозим нест. аз ванияҳотон намеғалтен, балҳои шумо намесӯзад. ҳамагӣ дар 6 моҳ як маротиба харид мекунем. дар ин ширкат забони русӣ донистанатон дар кор нест. бонувони азиз, дар номерҳои рӯи экран буда нависед. корро бахубӣ ба шумо мефаҳмонам ва то маошҳои хуб баромаданатон ба шумо ёрӣ мерасонам. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. ассалому алайкум як бори дигар дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден. дӯстони азиз, имрӯз и видео давоми меҳмониимонай. оли мо мошина проверка бурдем. дӯстони азиз, тамоми ҷоша проверка кардем. ай мотор чӣ хеле мегӯянд, ай нуки нохунаш то нуки сарша ай нук проверка кардем. мотор, баллон, ҳамаи ҷоша баллоноша дам кардам. моторша проверка кардам. кӯтоҳи гап ки ҳама ҷо мошина проверка кардам. баъдан иҷо омадам, бо об надошта, обш рехтам мошинда, обш камуда. и оби чия барои дворнико обш камакак мондагӣ буд. обша пур кардам. баъдан нози чӣ мебарамаш, заправка мерем. барое ки мо 1 соата ним соата роҳ нест. барои ҳамин ман пешаи киҷое ки раи сафари дур дроз биравам, барои пешаи рафтанам мебарам мошина ябор мастерскоида полное обследование мегзаронам. баъдан ба меҳмонӣ ба сафар мебурам.
خدا خواهد دوستان عزیزی من خیلی دوستان عزیز امروز даводавӣ нами мошин ма тоза кардам, шуштам тирезаҳоша, оинаҳоша, шишаҳоша ҳамаро шуштам, тоза кардам. баъд ба сафар баромадем. инам хеле дӯстони азиз, хайр подписатсияро фаромӯш накунед дӯстони азиз, лайку комментариҳои беҳтарина, фикру ақидаҳоро фаромӯш накунед. дар поёни видео нависен. видео писанд омад, ҳатман поделиться кунед дӯстони азиз. Дӯстони азиз, як бори дигар мегӯям, видеои маро поделиться кунед, то ки просмотрам зиёд шава, лайкҳо бисёр шаванд, подписчиком бисёр шава. ва гуфтаним дӯстони азиз, раҳмати калон ба ҳаматон. боз як бори дигар мегӯям, аз ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз, ки маро дастгирӣ мекунен, гапҳои хуб менависен. худованд дили маро хирсанд мекунед, дили маро шикаста намекунед, дили маро хирсанд мекунед. худованд шуморо низ мисли ман намехед чӣ қадр ки маро хирсанд мекунед. дуогӯ ҳастам ки худованд шуморо хирсанд кунад. ҳама вақт саломату сарбаланд бошед дӯстони азизам. иҷа дӯстони азиз, ма чӣ омадам? заправка мекунам. намҷа нишон додааст ки ма чанд литр заправка мекунам, чанд литр дар чанд сум ма заправка мекунам. дӯстони азиз, бисёр савол мешавад дар ҳамин комментариҳо ки пас шумо шавҳар надорен. хоҳаракҳои азиз, ма дар оила ҳам шавҳарам, ҳам зан, ҳам падарам, ҳам модар. дар оила ма ду рола бозӣ мекунам. хоҳаракҳои азиз, ма ҳам мардам, ҳам зан. чӣ хеле мебинед ҳамин мошина худам, масалан чӣ коре мешава, чизе мешава, худам чӣ мекунам. мастерской мебарам, бензин заправка мекунам. хай дар ҳамин зиндагӣ ҳар чизе ки барои зану мардай, дар ҳамин зиндагӣ ман худам чӣ мекунам, барое ки шавҳарам аз дунё гузаштагӣ, шавҳар надорам. хоҳаракҳои азиз, иҷа бошад дӯстони азиз, ма дар автобан, автомагистрал баромадам, ки дар иҷа чӣ хеле гуфтам ку ма мардам, ҳам занам. дар иҷа ака роли марда бозӣ кардистам дӯстони азиз. ҳозир ма 140-150 скорост қади мошин рондастам дӯстони азиз. инҷа нишон додиста ки ма ба кадом масофа, ба кадом чи суръат рафтаистам. инамҷа нишон додиста ки масалан ҳар одам дар хеле чи ҳай карда наметавонад. ана дӯстони азиз, мо омадем ба ҷо маконона расидем. бинед нӯши неъматҳоро дугонаи мо ҳамаро барои мо омода кардай, ҳама чиро тайёр кардай, ки дӯстои мо меоянд, то ки айраҳи дур меоянд, ҳама чи тайёр боша. мо бошем дар иҷа ака дар сари миз мешинем, ба хӯрдан шурӯъ мекунем. ҳама чиро омода кардай. И фақат чия хӯрокаи ҳозир шириниҳо дар дигар тараф, дар дигар миз соз кардагӣ, тайёр кардагиянд. иҷа боша фақат чизои хӯрдани авқота. музика намеояд.
دگونه باشی نوشینه متاره بیاخیم حالی چی میکنیم خیلی سپیس میکنیم اوز حالی شیرینی ها دوجا حالی همش نیسته همه یالی نیم شای ایده نیمیساش ایسان نه ایسان یادش پاوزه نه خانه دگونه ما ماشاءالله نوشینه متاره برای ما دوستا تیار کردیم نگاه کنیم تماشی نداره کیو بیاید چی تماشی؟ شما